шомбахайр дӯстон, мухлисони канали ман, онҳое ки дизлайк мемонанд, онҳое ки лайк мемонанд, ба ҳамаи шумо хоби хуш мехоҳам. Пеш аз хоби хуш барои шумо шеъри муаллифаш Мақсудалӣ Муҳаммадалиро, ки хеле хушам омад, ҳам ғамгин шудам, бароятон қироат мекунам. Бо мо бошед. Шабатон хуш. эй ватан, чашмони мо бошад ҳаме сӯи само, ҳардуи дастон ҳаме бо рӯю месозем дуо, то ки вируси лаъин ҳаргиз наояд сӯи ту, дар забон бо илтиҷо гӯем худоё ё худо. мо ки худ андар миёни ин вабо афтодаем, дар ҳамонем ки ба кӯят наояд ин дарду бало. Дидаҳо гоҳҳо ба ёдат ашкрезӣ мекунанд, роҳи худро бо сиёҳрӯзони сарсахтат кушо. мо ба дом афтодагону болу пар бишкастаем, бе ту моро дар ғарибӣ рӯзу шаб инҷо. Сиёҳ ҳам қатора ҳам ҳавопаймо ба мо раҳ бастааст, шаҳри мардум ин замон пӯшида дар аз баҳри мо. чорае набвад ки боз оем ба гулзори диёр, осмон чандон баланд асту замин сангин басо. ҳамчунони мурғакони дар қафас афтодаем, тарфи бӯстон чун равем аз ин ҳама ғурбатсаро. кай туро тайёраҳо ояд ба фарзандони худ, рафтаем аз ёди ту гӯё ки дар ин лаҳзаҳо. мо ҳам аз баҳри гулистон рӯ ба ғурбат кардаем, мавсими гул ҳамчу булбул нола дорему наво. тоҷикистон бо ту мо якҷону тан ҳастем агар, баҳри моён сарпаноҳ бошу макун моро ҷудо. шеър аз Мақсудалӣ Муҳаммадалӣ буд. шоири муҳоҷир, хеле шинохта аст, дар Русия зиндагӣ мекунад. дӯстони азиз, ҳамватанон ва подписчикои беҳтарини ман, ҳамаи шуморо мисли як оила медонам. дар прямой эфир қайтон гап мезанам. бисёр ҳам одамои самимиен, бисёр ҳам одамои басаводен ва ҳамаи шуморо эҳтиром мекунам. умедворам ки ҳамеша хуб боше, бо мо боше ва бо дастгирии шумо ҳатман канали ман ба яке аз каналҳои шинохта иншоалло ки мубаддал мегардад. пешравии ман аз шумо вобаста аст. хобатон хуш. худованд нигаҳбонатон. نقشی قدمت